бо назардошти иҷрои дастуру супоришҳои роҳбарият ҷиҳати баргузории амалиёт таҳти номи шартии чароғаки роҳнамо, ҳайати кормандони шуъбаи бозрасии давлатии автомобилии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Хатлон ва ҷузъу томҳои он дар амал тадбирҳои лозима андешиданд. Зимни пурзур намудани назорат дар заминаи талаботи шартҳои амалиёти болозикр як қатор камбудию қоидавайронкунии ронандагонро ошкор сохтанд. сокинони шаҳри Бохтар, Туйчиев, Фазлиддин, ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Toyota Corolla қайди рақами давлатияш 5858 TT03, Бердиев Охунҷон, ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Mercedes-Benz қайди рақами давлатияш 3383 VM03, сокини ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ Ҷабборов Абубакр, ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Mercedes-Benz қайди рақами давлатияш 1012 MO03, сокини ноҳияи Ховалинг Маҳмудов Рамзиёр, ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Kia Rio қайди рақами давлатияш 9697 VM03, сокинони ноҳияи Хуросон Раҳмонов Бег Муҳаммад, ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Айён қайди рақами давлатияш 8316 TT03. дар ҳақиқат ман светофорро сиро гузаштам, دیگه تکرار نمی‌شود. ساکنی ناحیه وحش کنجایف شیرالی راننده واسطه نقلیات تمغه اوپل وکترا قید رقم دولتیش 0193 RT01 از روی ماده 318 کودکس ماموری حقوق ویرانکنی جمهوری تاجیکستان بنابر رعایت نگردیدن قاعده‌های به خطری در راه در مورد اطاعت نکردن به چراغک راهنما به قید گرفته شده، نسبتشان پروتکل‌های ماموری ترتیب داده شد. ҳайати кормандони шуъбаи бозрасии давлатии автомобилии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Хатлон дар мавриди ба низоми муайян даровардани ҳаракати воситаҳои нақлиёт дар ҳудуди роҳҳои вилояти Хатлон бо баргузории чунин амалиётҳои мақсаднок тасмим доранд, мин баъд низ дар амал тадбирҳои лозима андешанд.